як хонаи арзона ба музикаи чакчаки борон гӯш кунен. Ассалому алайкум мардуи азиз, ҳама каса созен, тинҷен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Худованд дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланд бошен, хонаобод бошен, ана дарди ғама набинен. имрӯз мардуи азиз 24 марти соли 2024 ва 1000 рубли урусӣ баробар ба 118 сомонӣ. мардуи азиз, як бародар ана хонаи хичама дароӣ кард, гуфт ки акаи Саудутиҷи дар Ачкиёт садқа гуфт ҳамин хонаи мара сразу реклама ка, срочни реклама ка. мардуи азиз, ҳамун хонара ма гап мезанам, шумо бо диққат гӯш кунен. илтимосай шумо як дона лайкира барои пешравии мо биҷиқен. ҳамин бародар хонаша бифурӯша, беҳад кори хуб мешавада. ана ака мерем усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. мардуи азиз, аки мегзарем ба эълони имрӯза, ай ҳамат хоҳиш мекунем як дона лайкира биҷиқен, дастакотон дарда набина. мардуи азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, лави раҳи Мошин бозор. як бор дига такрор мекунам. хона дар шаҳри Душанбе, ана поёни бозори Корвон, лави раҳи Мошин бозор. 2 сотиқ заминаи се дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонташ мардуи азиз шпаклёвка кардагӣ, падъабой тайёрай. мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. масъалаи обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ҳоҷатхона, кухни, баня дорава дар беранай. маршруткаи 41 мегарда. касе ки ай шаҳри Душанбе мардуи азиз, ана лави раҳи Мошин бозор, медонед ки мисол маршруткаи 41, мисол бо дига хел транспортҳо ҳастай. мардуи азизам, нархша гуфтагие ки 190 000 сомонӣ бугӯ. 190 000 сомон ба пули русӣ 1 миллион 607 000 рубл мешидай. мардуи азиз, ина марҳамат, касе дар хона дар кураи шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, лави раҳи Мошин бозор, чихеле ки гуфтам, нархиш 190 000 сомон. срочно ҳами бародарда пул дар кор будай. номраи телефонаш WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен ва як бародар сиёмка кардагиай. бо диққат гӯш кунем мардуи азиз, ҳама шабо бо диққат мефаҳмона шумода. ассалому алайкум бародари тикток созен хубен ҳастен котон соза шербачаку инак боз як хуне навбати мо теошид хостем ба навор бари бародаро апа ховарамонемеш бародаро азиз апа ховаро кадоми ҳамин навори мара тамошо мекуна ами як дона лайки беплака биҷиқен ами хизмат барои шумо ҳамин навори ма панҷ шава баъзан апа ховарои ҳастай ки ба хонаи арзон эҳтиёҷманд ҳастай. хона шаҳр Душанбе, поёни Корвон, пеши Мошин бозори Душанбе, лави раҳ ина раҳи Мошин. ина акнун меем ба сӯи хонаҳо. хело ҳам хонаҳои хуб бо нархи арзон бародарои тикток се хонагай ина ишоли нав хистестай иш се хонага ба нархи арзон мемонумш 195 000 сомон. об свет ҳуҷҷатхона, кухни, баня ҳама алоҳидай се дар хона. даном тонҷону шербачаку ҳамин як лайка биҷиқен ки ҳамин навор панҷ шава баъзан апа ховарои ҳастай ки ба ҳам хел хонаи арзон эҳтиёҷманд ҳастай. се дар хона бо нархи 195 000 сомонӣ. рақамура мемонам, занг мезанем, иншалло бо ягон суҳбат муомилача мекунем. ин хонаш 7 метрай. зиёда хона площади ҳавлиш 1.5 сотиқай. гирдавано ва кӯруб маҳкамай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ягон камӣ надора, лави раҳи Мошин. ханам хеле бачаё чаи ба навори хонаи фурӯши имрӯза. агар шумо бардуи азиз замин, хона, квартира, мошин, мисол ягон магазин, ягон мисол чизе ки барои фурӯш боша, метавонед ки дар ин рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунем, бигӯ ки акаи Саудутиҷи ҳамин хонаи мара реклама ка, ё мисол мошинта сиёмка ки парто, ё мисол хоната сиёмка ки парто, ҳамин 1 минута 2 минута боша мешава. бардуи азиз, мо реклама мекунем, номерода WhatsApp шуда фақат бинависен. як дона лайки бепла биҷиқен, ҳамин видео паҳн шава, ҳамин бародар хонаша бифурӯша, беҳад кори хуб мешавада. срочни мақсад залул мондагиан, срочни пулаш дар кор будай. салому алайкум бародаро, апа ховарам ками мадури телефони бақват гирифтаги бародаро бародарои ғариб, агар шумо бихаред дар саф кашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз дорем, YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе дар YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписаться кунед, лайкора бизанем бародаро.
ай пеш бием бародаро алиши болуштум ай пеш гам мезанем кадоме ки бародаро мехарен любой ҷо доставка бесплатна любой 28 шаҳр на вилоят хатм ай шуд ин бародаро доставка бепула бародаро 4-5 нам карта дорем бародаро лайкора бизане видеои нав мекунем шумо дамя номеремон 907 89 18 18 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари любой хет телефон бародаро дорем лайкора бизане видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки кадои мақсад тикток дорен ютуб надорен ютуб да телефон тиҷе биза ютуб да бародаро канал дорем да ютуб телефон тиҷе ютуб да телефон тиҷе тоҷиқа бизанем бародаро тоҷиқа бизанен ютуб дам канал дорем телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро лайк шапак не тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пе шакастмо телефон хариби бардар дар пана ихда боши. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.